бо назардошти норасоии об дар баробар истифода бурдани қувваи барқ муштариён бояд аз дигар намуди сӯзишворӣ истифода кунанд ва захира намоянд. тавре ба ҳамагон маълум аст, ширкати Помирэнерҷи истеҳсоли барқро барои таъмини аҳолии маркази вилоят ва навои гирду атрофи он тавассути 10 нерӯгоҳ баромодааст ва асосии ширкат яъне дастгоҳҳои барқӣ аз таъмири асосӣ ва ҷорӣ бароварда шуданд ва дар фасли зимистон омода ҳастанд. қайд кардан зарур аст ки 2 нерӯгоҳи асосии ширкат яъне Помир 1 ки 28 мегаватт тавоноӣ дорад ва Хорох ки 9 мегаватт дар маҷрои дарёи ғун ҷойгир ҳастанд ва дар фасли зимистон барои ҷаброн кардани камбуди об дар дарёи ғунд мо аз обанбори Яшикул истифода мекунем. вале ҷиҳати пеш омадани хушксолиҳои солҳои пеш ва хунук омадани фасли тобистон имсола обанбори Яшикул то нишондандаи зарурӣ оби захиравӣ ҷамъоварӣ карда нашуд. яъне агар мо нишондандаи номиналӣ 150 миллион метр кубиро ташкил диҳад, аз он мо 35 миллион метр кубик камтар ва аз порсола 22 миллион метр кубик камтар об захира шудааст. бо назардошти камбуди барқ дар фасли зимистон роҳбарияти ширкат ва мутахассисони ширкат кӯшиш мекунанд амасола иқтидорҳои навро ба кор дароранд, яъне сохтмони нерӯгоҳи себзор ки иқтидораш 12 мегаваттро ба кор дароварда шуд, нерӯгоҳи офтобӣ дар наваи баландкӯҳи Мурғоб бо иқтидори 200 киловатт ба кор дароварда шуд ва дар минтақаи дурдасти водии Бартанг яъне дар диҳаи Рошорф нерӯгоҳи хурди Хатфат бо иқтидори 450 киловатт ба истифода дода шуд. дар баробари ин ширкати Помирэнерҷи тамоми имконотро ба харҷ медиҳад то муштариро бо қувваи барқ таъмин намояд, вале бо назардошти норасоии об дар баробари истифода бурдани қувваи барқ муштариён бояд аз дигар намуди сӯзишворӣ истифода кунанд ва захира намоянд.